Нашундидми, вай ҳамсоя мо ҳаян ку, холи Соро, вай дуюм келинашонам ҷангу ҷанҷол када, аввай писарашон ҷудо шуда рафтааст. Нашундам. Лекин ман ҳамин ҳозира духтароба ҳайрон де, келин. Ҳамин хони шавҳараш ба ҳамин бисмилло гуфта даромад, дар раб чиз заказ куния сар мекунад. Ман ба телефони нав буромад, ман ба либосҳои ҳозирзамона, ман ба тилло хирдитӣ, ман ба духи 150 доллара, ман ба косметикаи 300 доллара. Он наход ки ҳамихе кунад духи одамо. Тоба карам. Хони шавҳарат ба ки даромадӣ, дар равакак чиз заказ кунӣ накун. Аз пушти анамихел корҳошон хона ҷудо. Ага бени ки оилаш тинҷ не. Намештаги кори келин бошо, намештаги кори. Ҳаме, бувҷон. Алло, дадош, вай имрӯз мо магазин мерафтем дим ку, барои ман либос харидан. Ба ман шумо ҳамина гӯям гуфтам, ман ба ягон чи дар кор не, ҳама чизам ҳаст. Ҳамин худатон акор ба вақт биёед, шуд. Хоб, ҳамина гӯед, бувҷон. Ин духтарои ҳозира беақл шудаги ҳамаш, гӯед, чишмаш гушнаҳо. Мы создаем мороженое, чтобы вы чувствовали вкус к жизни. Яхмоси Сиюсе.